Бародаро, салому алейкум. Чанд қашид видео накарда будам. Ина бо мечта видео мекунам. Барои мечта чамде яхе бародаро да видео мекунам. Исо ҳами каналда мепартом. Серано ито фаҳмиш яхелаш қинтаракай дер мефаҳма. Нигоҳ кунед, переключатель сухтаги ай. Ями 4 да бисёр мемонем бародаро месӯза. Баъд яхе устодам намёк битём. Вақте ки ина мисол ҳами дардая, ина миҷа мисол ҷазира переключателя шумо алиш карден, хай заводской хичай аҳамиятен. Ҳами мисол на эх ҳами акаи ози кандагиара ма сар мекунам, ҳами ҷошон бисёр безебай, ҳами ҷорам нав кунен. Мақсад соз кунен. Вақте ки боли мениам боша ку кӯшиш кунен ҳаму соҳиби ҳами плитада ҷабр нашава. Раз дефект ҳами ай, яхело тоқа ҳамиро алиш мекунан, мисол дига ҷоша нигоҳ намекунад. Ай пушти иҷа ку бо мезана ҳами ҷора месӯза. Баъд ҳами гармии тен бо ҳами абриф мешавад, парақас мекунам, соҳибхонаро метарсонед. Чӣ дар кора? Барои гуфтум ҳами чиз чанқа видео накардам, гуфтам чӣ мавзӯъда видео кунам. Хай бо комментариё ма хондум ки ҳами борода бисёра ки дар бораи мешта чанде метавонӣ бисёртар бафаҳмон. Бародаро, рекламачара тамошо кунед, бо давом метем видеора. Раҳмат. шумо шарм медоред ки патологҳои хонаи шумо безебанд ва шарм мекунед ки як меҳмон ба хонаи шумо ояд. роҳи осон. маслиҳати моро гиру. занг зан. натиҷанои патолог номери 1 дар ҷумҳурӣ. форматҳои 3D, кафолати 10 сола, чен кардан, консултатсия додан. инҳо умуман ройгон аст. нархи мо аз 70 сомонӣ сар мешавад. телефон барои тамос 904 81 22 22. натиҷанои патолог. хурсандии ободии мову шумост. Ина бародаро ма мисол фаҳмондам. Тон пайваст ша гуфтагимтон ҳар яктатон бидроен да ҳамуҷо нишон додагем ки ҳами сим мисол мебиёя, ина якташ мебиёя иҷа. Мисол якта ома диимаш мебиёя перемичка мебиёя. ҳар якта ҳами перемичка мебиёя. Яктага бошам яктада мебиёя. Баъд мерава ина диим, ина ядша дидем. Ина диимаш ҳами кандагира бине. Ина иҷа омадагиай бо айс перемичка додагиай. Перемичкаш бо як сими лампочка қади пайвастай. Ина иҷа омадагиай. Аи бо ина ида перемичка омадагиай. Ида 120 мешава қади симои лампочка. Ана баъд сета тен. Мисол ина иш монбайнда рафтагиай. Ина иш илавда. Ина сеимш мисол ина илавда. Ҳамирам амхе. И рангора нигоҳ накунед. яхело айрӯи ранг нигоҳ мекунам. Метона ҳами ранг сирх да ини бояд биёд. Метона да и бишава. Баъд меги и сирхай ку бояд и да биё ё сирх биёд мобайнда биё. ҳамиро нигоҳ накунед. симои даруншон як метона шида бародаро. хай касе подписаться нест, ҳатман лайк подписацияро бачиха бародаро. миннатдор мешем. раҳмат бародаро. зинда бошем барои дастгиритон.